чаро дар бораи занҳо ҳарф мезанеду дар бораи мардҳо не? ин бештар суол аз ҷониби занҳо буд. пас марҳамат, ин навъро метавонед ба шавҳарҳои худ пешниҳод бикунед. назди халифа ҳазрати умар разиаллоҳу анҳу марде даромад ки сару андомаш парешон ва мӯи сараш ҳам ифлос буд. ҳамроҳаш ҳамсараш буд. ҳамсараш ба ҳазрати умар гуфт: эй амиралмуъминин, маро аз ин одам наҷот деҳ. маро аз ин мард наҷот деҳ. ҳазрати умар дарк намуд ки аз шавҳараш хушаш намеояд. дарҳол фармон дод то мардро ба ҳаммом бибаранд ва сару либосашро тоза кунанд, мӯи сарашро ба тартиб дароранд, хулоси гап мо як сухан дорем, фасон кунанд. мард берун баромад ва гуфтаҳои ҳазрати умар иҷро шуду дубора баргашт. фармон дод ки мард ба ҳамсараш наздик шавад. мард ҳам наздик шуд. ҳамсараш дид ин қадар шавҳараш зебо. баъд гуфт: ман аз фикрам гаштам. яъне вақте ки дид ҳамсарашро, боз дубора дилкаш буд. баъд ҳазрати умар гуфтанд: барои хонумҳоятон чунин бикунед. қасам ба зоти пок ки чӣ гуна шумо зебо будани занҳоятонро дӯст медоред, бояд шумо ҳам ҳамин гуна барои занҳо зебо бишавед. нигоҳ кунед, суханҳои мо нестанд. он гуна суханҳоро интихоб кун ки ба ҳамсарат маъқул бошад, ба занат. барои харидани духӣ, яъне ки хушбӯӣ, агар ки рафту ба ҳамсарат маъқул нашуд, маслиҳат куниду якҷоя онеро бигир ки оне ба ҳамсарат, яъне ба занат табаш, яъне ки бӯяш форам аст. рафту фигураи ту маъқул нашуд, рафт спортзал, рафт ба варзиш машқ кун, худатро тағйир биде. ҳамин гуна аст. ва мегуфт: вой бар ҳоли мардҳое ки сигор нос мекашанд. ҳоли баъзе занҳоро мебинем, бисёр диламон месӯзад. бениҳоят. аммо мо танҳо занҳои оқиларо дар назар дорем ки ҳастанд бо занҳое ки на сухан дар онҳо мегузарад, на чизи дигар. як рӯз як мард як рӯза кори занашро сабт кард, як рӯзи истироҳатиро сабт кард ва аз он натиҷа баровард. гуфт як рӯзи занро дар назар дорад. 106 бор модар дарро кушоду пӯшид барои фарзандон. 16 бори дигар бандҳои пояфзол, яъне ки патинкаи фарзандонро басту кашиду ин кард. 32 бори дигар либос пӯшониду кашонид, пӯшониду кашонид. 94 маротиба гуфт: накун, нарас, намон, тиху каху дигар. 16 маротибаи дигар ҷанг халос кард байни фарзандҳо. аҷиб. 11 маротиба хӯрокшон дод. як рӯзаро дар назар дорем, як рӯза кори зан. 19 маротибаи дигар биниҳою лабу данҳояшонро пок кард. 16 маротибаи дигар ҳоҷатхона бурд, гаршок чинонд, ин кард, он кард ва баромад. 175 маротиба ба саволҳои кӯдакҳо ҷавоб дод ва ҳамагӣ тақрибан мард ҳисоб кард ки 10 километрро тай задааст дар дохили як хонаву як беруну як ин 10 километр.
ба ин хотир бояд мо бифаҳмем ҳайфи баъзан занҳо дар шавҳарои беномусу ҳайфи баъзан занҳо дар шавҳарое ки парвои зан надорад. Бештар шикоятҳо чи аст? Шикоят мекунанд ки шавҳарам зани ду гирифт, дигар маро нигоҳ намекунад. дар бораи адолат агар гап биравад, ин як мавзӯи дигар аст, ҳамаш бештар медонанд. занҳо барои мо мардҳо амонатанд, эҳтиётшон кунем. худо нигаҳбон то барномаҳои дигар.